Ина, брат, калити мошин дорад, калити хона дорад, калити магазин ҳама. Шӯхӣ мекунем, бояд ки бовар накунем. Салому алайкум, дӯстони гиромӣ. Инак бо подаркора, бо подарка тамом шидан, айсайр нав подарка пур кардем. Мақсад ки дар инҷа где-то, хато накунем, 180-та ё ки 200-та подарка ай ва ин подаркҳо чиста барои ҳамин клиентое, ки биён ай мо телефон мехаранд. Фақат биён ай мо телефони 5,5 ҳазора мехарен ё ки 6 ҳазора мехарен, 100 ҳазора мехарен, любой ҳамун телефонро мехарӣ, меояд тага ин подаркҳо мегирӣ. Мақсад ки мерада, дастат холӣ намеравад, дастат телефон, дастигада подарка ай. Ва мебинем, ки дар рӯзи подаркҳо чи ҳамаира ман намекушам, ду донаашам мекушам, просто так, барое ки мисол мардум бифаҳмад, ки дар дини ҳамин подаркҳо чи ай. Дар подаркҳо чӣ мондагем? Масалан, на мошинка мондагем, мошинкаҳои универсальный. Так, бо дуюмиш чӣ биромад? Дуюмаш биромад якта повербанки 20 000 мача биромад. Ина сеюмаш, сеюм подаркаш. Так, ё ради ина тайга биромад наушникҳои беспроводной, наушникҳои ES 67. Ва бародарони азиз, кадоме ки меояд ай мо телефон мехара, як соҳиби нимхел шарик мешавад. Чанд телефони бихарӣ, ҳамон қадар шарик мегирӣ. Ва бо чӣ бигӯм? Ина якта телефони яка гирифта ёзи. Так, телефона ки гирифтаги? Амачана. Ҳамия? Ҳамия гирифтаги, ака? Ин яка биё ку, ака, як. Пеш биё, ака. Биё, ака. Биё, авача. Э, бача, чӣ ба чо мекунад? Ина таға. Телефони Tecno Spark, Tecno Spark Go гирифтагиан. Подаркор сумо. Памяти чанд гирифтаги, ака? Памяти 64. 11 000. Go 2024, памяти 3 ба 66 гирифтагиан. Нархша магазини мо 7490 рубла. Ина, брат, ина телефон тай. И подарко наван, якум одаме ки мо подаркои нав якум одам мегирад, якум мушкат яка. Яке биги телефон намезани, яке. Так, биё ба пушон шака. Так, подарка якам бромада повербанки 10 000 мача. Я повербанк 10 000 мача пе. Повербанк, повербанк гуфта, бист не даҳаш биромад. Даҳаш бро, ина ака, ин телефонот. Дурин телефон даиҷа коробка холия. Ина и подарка така. Шава, рӯзои нағза истифода кунед. Ва Русский. Ака. Ина боя ака дигамо русский омадагиан, ай мо телефон кардагиан. Здравствуйте. Так, телефон гирифтагиан, телефони Tecno Spark 20S, памяти 4 ба 128 гирифтагиан ва мебинем, ки подаркаи бародармо чӣ мебарад. Акамо русский, хай тоҷикия намефаҳмад. На русском подарок. Вот, подарок, свой подарок. Просто это подарок. Смотрите, если кого-то у нас, кому-то у нас покупает телефон, и здесь подарок будет. Сейчас Ну, откроет, щас посмотрим, открываем. что-то выходит, это ваш подарок будет, бесплатно. Так, подарка наушник. Наушник Есть. беспроводной Один ES67. S67. Так, я наушники беспроводной когда? Четко. Просто для наших клиентов, да. Мы даем подарок, вот. Вот, брат, это просто подарок от магазина Вот. Realphone. Это беспроводной наушники, подключаются через Bluetooth, заряд хватает на 18 часов, и здесь вакуумный даже. Можно на метро, когда поставить, и не слышите вообще шум, пум, вообще это вот. Ты мне объясняешь, я мордвин тупорылый, ничего не понимаю. Ну, если не использовать, кому-то подарите, конечно. Не, использую. Используете, да, конечно. Я почему купил телефон, у меня сломался и это. А, у вас старый телефон сломался, да, наверное? Да Вот. это Какой просто модель? Друг, подарил мне друг. Это Redmi. Я не знал, если честно, какой модель. Ну, касе медонай модела, я узнаю, кадом модели. Я аккаунт дар Тоҷикистон Он не видно, хизмат карда. где-то. Приятный Я навигатор. Да, реально. Хеле гуфтеса. А, Марися намедонам. Ва Чӣ бигӯем дига? Саломат бошед, авиакасса доре. Яхе ҷо дохил ай ким куҷо ба пеш омадем э? Инами ака авиакассир мухай. Любой ҷо билет мешавад, Дубая, Туркия, Тоҷикистона ё ки Россия ба дигар шаҳрҳо, метавонед, ки ба ин ҳамин номерҳо муроҷиат кунед. Номерҳои +7 925 371 03 88. Ба ин ҳамин номерҳо дар WhatsApp менависед, Телеграмаша менависед, прямо занг мезанед. Ин ҳамин ака билетотонро мегирад. Билетотонро мегирад. Ин иҷа боша аксиё скидка будааст. Бо мақсад ки хича занг мезанем, бо подробно худаш мефаҳмадон, ки чӣ намуд аксия рафтеса дар билетҳо. Масалан, ки билетҳо арзон мешаванд ё ки қимат мешаванд, ҳамаша подробно бо худаш мефаҳмонад. Худаш пурсид, Если чӣ ҷо мегӯяд? Занг зане касай авиакассаи боварино, ки айхил монай авиакассаи Умедҷон Техноблог. Если чо хел зафчи камера ёзи.